вақте ки шумо дар сайт даромаден камтар ба поён мерен ва чихеле ки десен дар ма таймер сарф шудесай, дар ҷои таймер барои шумо запустид нависта шудааст. вақте ки запустид кардем баъд чихеле ки мебинед дар ма манеъ ҷамъ шудесай, баъд дар шумо ҳам ҳамин хел манеъ ҷамъ мешавад. барои скоростона бисёр кардан ба сехатаи боло медароем. баъд дар ин раздел нигоҳ кунед ки бот помощник нависта шудааст. вақте ки шумо ба бот медароем, бота запустид мекунед, баъд дар баланстон бо скорост добавид мекунад, яъне ки падарка мекунад. ва кадоме ки видеои пешинаи маро дидагиай ва медонад ки ман чӣ қадар аз ин сайтҳо пул кор кардагиам. аввал дар ин сайт бесплатна пул гирифта мешид. ҳозир дига бесплатна аз ин сайт пул гирифта намешавад. администратори сайт гуфтагиа чӣ қадар скорост, яъне чӣ қадаре ки хита мефура пополнит кун, яъне ки сайт активировать кун, баъд чӣ қадаре ки пул кор мекунӣ метавонӣ бесплатна гирифтан гирӣ. барои скорост харидан, барои пополнит кардан комонатаи кабуте ки мебинед увеличи скорост ба ин медароем ва дар инҷа чӣ қадар пуле ки хитона фора аплатит мекунед. вақте ки аплатит кардем, баъд дар онҷа кашлокотон пайдо мешавад, киви кашлок ва дигар кашлокҳо. шумо метавонед пополнит кунед ва скоростона бисёр кунед. баъд вақте ки манеъ ҷамъ шудеса, дар поёнаш нигоҳ кунед, обменят на рубли нависта шудааст. обменят на рубли мекунем, як бори дига обменят мекунем ва пул дар баланси мо добавид мешавад. баланси мо шуда 397 рубл. барои пула гирифтан заказат выплату медароем. дар ин сайт киви кашлок времена кор накестай, не ки рӯзҳои оянда созиш мекунанд. баъд барои пула гирифтан ба пер кашлок медароем. дар киви кашлок пула гирифтан 3 рублай, не ки комиссия дора 5%, не ки дар пер кашлок пула гирифтан минимал каш 2 рублай, баъд комиссияш 0.95 цента, яъне ки ками камай дар пер кашлок. дар боло номери пер кашлока мемонем. баъд заказат выплату. дар ин сайт автоматически пул мегзара. заказат выплату мекунем ва чихеле ки дидесен нависта шудааст выплачено. бо медароем ба пер кашлок мебинем. ва чихеле ки дидесен 397 рубле ки заказ кардем, аз ҳисоби комиссия дар баланси мо гузашт 393 рубл.